дар донишкадаи кӯҳии металлургии тоҷикистон дар шаҳри бӯстон нишасти матбуотии ректори донишкада бахтиёр муҳаммадалӣ бо хабарнигорон доир гардид. Хабарнигорон аз ректори донишкада пурсиданд ки соли сипарӣ гашта чанд нафар хатмкунандаи ин боргоҳ бо ихтисоси худ ба кор қабул карда шуданд. Масъулин гуфтанд назар ба солҳои қаблӣ имрӯзҳо теъдоди бештари хатмкунандагон ба ҷойи кор таъмин ҳастанд. ҳамчунин ректори донишкада зимни нишаст аз дастовардҳои соли сипарӣ гашта сухан карда қайд кард ки ба сифати таълим дар донишкада диққати аввалин дараҷа дода шуда донишомӯзон дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва вилоятӣ ширкат варзида дониши худро сайқал медиҳанд. ҳамчунин иброз гардид ки солҳои охир бо андешидани тадбирҳои саривақтӣ хатмкунандагон бо ихтисоси худ ба давлатҳои хориҷа сафарбар карда шуда дар он ҷо кору фаъолият менамоянд. дар ҳудуди кишвар низ аз тарафи корхонаҳои коркарди тилло ва дигар корхонаҳои дар ҳамин самт фаъолияткунанда хатмкунандагон кору фаъолият менамоянд ва имсол теъдоде аз чунин корхонаҳо хостори қабули хатмкунандагони мо ҳастанд.